салом алейкум ҳамдиёрони азиз 31 марти соли 2023 мебошад ва ман як кор кардам ва шумо нишон медиҳам, шумо ҳам ҳамина такрор кунед, бениҳоят нағз мешавад. Дар бехи ана ҳамин ангур ман биогумус рехтам. Биогумус ин порое ки аз кирми калифорнияга мешавад ва баъд бо об пур кардам ҳамин ҳавзчаро. Ва чӣ хеле ки мебинед ҳамин биогумуси мо дар ҳамин ҷо обаш манам биогумус обаш буромада шира шуда ба зери дарахт рафта истодааст. Ва дарахти мо аз ҳамин шираи ин бисёр бениҳоят нағз истеъмол мекунад. Гуфти вай судя ки қаймоқ борин мегирад ҳамин шираҳоро ва авҷи дарахти мо ниҳоят нағз мешавад. Мана ин ҳамаи ҳамин ангурҳоро ман ҳамехел кардам. Ба ҳар ҳол ангурҳои хона дар пиши девор будагиаш он қадар хунук назадааст. Ва мана бинед ҳамехели ман як чанта кардам. Ҳама ҳамин биогумус дорад, ина бинед. Қариб як халтаги биогумус рехтам. Камаш ба ним халтаги биогумус ҳаст. Ва шираи ин биогумусро ман бо ана ҳамин роҳ вақте ки оби водопровод тамха об мерезам, биогумусро аралаш карда ширашо дидед, шира карда ба зери реша метиҳад. Ва решаи мо қаймоқ борин инро истеъмол мекунад. Мана воз яки дигараш. Агар биогумус набошад, надошта бошед шумо порӯи навро партоед ҳамихел ва доим обро ҳамихел тиед ки шираи порӯро буроварда ба зери реша барад. Дар он вақт нашонамои дарахти шумо бениҳоят хуб мешавад. ҳамдиёрони азиз, фаҳмидед? ана ҳамихел корҳо иҷро кунед, яъне ки ҳавзча кунед, биогумус надошта бошед, порӯи навро резед ва обро аз баландӣ аз водопровод набошад, аз сатил ҳамихел резед ки шира када обро шираи ҳамин биогумусро ба зери дарахт ба реша бурда расонад. Ана дар панои худо бошед.